ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони азиз, ин навбат панди мо барои мусалмонони Аврупо дӯстдор. баъзеҳо аз маҷбурӣ чун гуреза ва баъзеи дигар барои беҳбудии зиндагӣ ва ояндаи гӯё дурахшони фарзандон шуда ин ё он давлатҳои аврупоиро интихоб мекунанду ба он ҷо мекӯчанд. зану шавҳар дар солҳои аввал мисли афсона ба биҳишти рӯи дунё омада дар фантазияҳояшон меғӯтанд. бале, чунин аст. ба ҳам мегӯянд: солҳои хуби ҳаётамонро дар ғуломӣ гузаронидем. ина бин озодира, ина бин ҳаётро. мардон 24 соат неву балки 7 соат кор карда хонаашон сейриву пурӣ, хонаву мошин, ҳар чӣ дил мехоҳад онро мехаранд. мактабу донишгоҳ барои кӯдакон бепул, барои фарзандон. аз ин дида боз чӣ лозим? ин роҳатҳо баъди солҳо барбод мешаванд, аммо ин мусалмонҳо ҳоло намедонанд. занҳо ки дар хона мешинанд ба шавҳаронашон мегӯянд: дадаш, биёед бекор нашинам, ягон дарс хонам. шавҳар ба дарсҳои онлайнӣ, масалан худошиносӣ, тавҳиду ақида дохил мекунад, чун зан нодон набошаду аз динаш бохабар шуда сипас фарзандонашро низ таълими дуруст диҳад. солҳои дигар мегузарад. зан якам маълумоти шаръиро хондаву гӯё ба андешаи худаш донандаи шариат мешавад ва ба шавҳар мегӯяд: дадаш, шариат ба занҳо хонданро ман намекунад ку? ва суннат ин аст ки ҳар ҷо ки рафтӣ сафар кардӣ забонашро омӯхта ва баъдан дигаронро низ даъват кунӣ ба роҳи Аллоҳ. воқеан рост аст, воқеан чунин аст. ва боз илова карда мегӯяд ки ман ки боз агар хондам стипендия мегирам ва он ба даромади хонадон кӯмак мекунад ба мо, гуфта зан шавҳарро розӣ мекунонад дар аксарияти ҳолҳо ва ба хондан низ ва хондани дунёӣ ҳам шурӯъ мекунад. аҳамият диҳед, аввалин суханаш ба шавҳар шариат ман намекунад ку, яъне зан ба зан ман намекунад ки зан ба мактаб равад. бехабар аз он ки дар ин ҷо марду зан, яъне дар давлатҳои аврупоӣ дар мактабҳо марду зан омехта дар як синф мехонанд. ғайр аз ин, омӯзгорони номусалмон ҳар рӯз як иборагӣ аз баробар будани ҳуқуқи зану мард гап мезананду занҳои мусалмонро, акси шариати исломро ба гӯшашон мерезад. бар иловаи ин, дигар занҳое ки дар нохунак мусалмонон ҳастанд, яъне барои зебогӣ ҳиҷоб доранду дигар аркони исломро ва ё аркони имонро ба ҷой намеоваранд, ҳамроҳ шуда бечора занҳои нодонро ба баробарҳуқуқии марду зан раҳнамоӣ мекунанд. оҳиста оҳиста зан худаш бехабар мемонад ки майнааш аз андешаҳои баробарҳуқуқӣ пур шудаасту забонаш низ ба ҳамон тараф майл мекунад. вақте ба ҳисобаш маблағҳо меояд, дигар мегӯяд ки ин маблағҳои коркардаи ман, ҳаққи ман аст ки ба он на шавҳар ҳуқуқ дорад, на каси дигар. ва ман чаро аз шавҳар иҷозат пурсам? ҳар чӣ мехоҳам мекунам. гуфта худаш ба худаш андешаҳо дар сараш тоб мехӯрад. ва чун дар шариати ислом маблағи зан аз зан аст гуфта, худашро тасаллӣ медиҳад ва бовар мекунонад. яъне ана ҳамон дурӯғҳо ва ана ҳамон
баробар ҳуқуқиҳое ки дар мактаб ҳар рӯз кам омӯзгорон ёд дода буд ба зан, он ба майнааш сахт часпида мондааст ва мемонад. бубинед ки ин гуна зан аллакай гуфтаҳои аввалашро фаромӯш низ мекунад, ки вақти ба хондан дохил шудан мехост, шавҳарро зора карда буд ва мегуфт ки ман хондаву ҳам забон ёд мегирам ва ҳам ба хонавода кӯмак мекунам. аслан занҳо фаромӯшхотир мешаванд. беҳуда расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам дар ҳадисе яна гуфтанд ки эй занон, садақа диҳед, зеро ман дидам ки бештари аҳли дӯзах занон ҳастанд. онҳо пурсиданд барои чӣ эй расули Аллоҳ? ӯ саллаллоҳу алайҳи васалам фармуд ба сабаби он ки шумо бисёр лаънат мекунед ва ба шавҳарҳоятон ва ба неъматҳое ки ба шумо дода мешавад носипосӣ мекунед. аз саҳиҳи бухорӣ рақами 304 ва саҳиҳи муслим рақами 79. бале, дар воқеъ чунин мешавад. аксарият ба шавҳар носипосӣ мекунанд. дигар ба шавҳар бо забони дароз гуфта метавонанд ки ту аз рӯи шариат ҳуқуқ надорӣ ки моли маро ва телефони маро контрол кунӣ. бубинед, занҳо чунин мегӯянд. ва бубинед ки онҳо фаромӯш карданд ки мард иҷозат дод то ки дарси тавҳидро ва шариатро ва шариати дурустро омӯзад, аммо ин қабил занҳо мустақилиятро чашида, гӯё суханонашон аз рӯи шариат дуруст бошад, ҳуқуқҳояшонро ҳифз мекунанд, чуноне ки дар мактабҳои аврупоӣ инро меомӯзонанд. афсӯс, онҳо бехабар аз он ки мард аз рӯи шариат агар аз занаш гумони бад кунад, ҳуқуқ дорад ки телефони занашро контрол кардаву бубинад ки дар чӣ гуна саҳифаҳо ё чӣ гуна инстаграмҳо ва ё чӣ гуна саҳифаҳои иҷтимоӣ ва ё бо кӣ суҳбат мекунад, чунки мард рӯзи ҷазо пурсида мешавад. мард ки бехабар монд, зан ҳамроҳони нодуруст пайдо кардаву ба дигар гумроҳон ҳамроҳ шуда ва ӯ низ метавонад гумроҳ бошад. аз ин хотир мард бояд ки контроли телефону ва он чизе ки зан дорад онро дошта бошад. аз зан албатта пурсида намешавад дар рӯзи қиёмат ки шавҳари ту чӣ кор мекард. бале, агар шавҳар хатокор бошад, шавҳар ҷавоб мегӯяд дар назди офаридагораш, аммо шавҳар пурсида мешавад аз зану фарзандонаш. шахсан худам тақрибан 10 сол пеш бо чанд мардуми Афғонистон суҳбат карда будам, бо онҳо вохӯрда будам. зану шавҳар ба аврупо омадаву бо ҳам ҷудо шуданд. аксарияташон аҳли суннат набуданд. ва дар хотир дорам ки бо баъзе онҳо суҳбат карда ва маслиҳат ҳатто дода будам ва гуфта будам ки дидед ки шумо аз дин ва аз шариати ислом гурехта инҷо омадед ва занҳоятонро ёд надодед ва аз даст додед имрӯз оиларо. чунин мегуфтам. вале дере нагузашта ба ин монанд мисолҳоро дар оилаҳои мусалмони аҳли суннат низ дидам. баъзеҳо 20 солу баъзеҳо 27 сол бо ҳам зиндагӣ кардаву баъзеҳо набера доранду, аммо оилаҳо бо ҳам ҷудо шуданд. шавҳарон занонро талоқ доданд. яъне занҳои аврупо истиқлолият пайдо мекунанд. яъне занҳои мусалмон ба аврупо омада инҷо истиқлолият пайдо мекунанд. дигар забонашонро риоя карда наметавонанд. шавҳарро бо суханонашон озор медиҳанд ва гӯё аз шариат шавҳар дур бошаду ҳуқуқҳояшонро поймол месозад. масалан, агар шавҳар гӯяд ки ба мактаб нарав, чун мактаби инҷо мактаби шариатӣ нест. мактабҳои инҷо мактабе ки омехтааст, чуноне ки дар боло гуфта гузаштем, зану мард якҷо аст ва ғайр аз ин бозам
زنهای درس میدهند که آنها از شریعت اسلام نه بلکه از چیزهای دنیوی دیگر و اکثریت از آنها اسلام را بد میبینند. روی راست هم نگویند، اما با سخنهای پر پیچ و تاب زهر خودشان را مثلا میتوانند که بیچک کنند. روایت از معاذ در حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین آمده است: هر باری که زن شوهرش را آزار میدهد، یکی از حورهای بهشتی میگوید او را آزار نده، الله تو را هلاک کند، زیرا او نزد تو مهمان است و شاید بزودی تو را ترک کرده به نزد ما بیاید. ترمذی و ابن ماجه. این روایت به ما یک پهلوی دیگر را میفهماند. بله، مرد باید صبر کند، بدیهای همسرش را تحمل کند و برای این صبرش پاداش خواهد گرفت. اما باید دانیم اگر زن شوهر را بیازارد، در حق او حورها دعای بد میکنند. مؤلف تحفة الاحوذی میگوید: حوریه ها زنان اهل بهشتند که چشمانشان زیبا، شدیداً سفید و سیاه دلکش دارند. و همان مؤلف کلام پیامبر صلی الله علیه و سلم را او نزد تو مهمان است را چنین شرح میدهد: او مثل مهمان نزد توست، در اصل تو اهل حقیقی او نیستی، یعنی زن حقیقی او نیستی. ما اهل حقیقی او هستیم و دیر یا زود تو را ترک کرده نزد ما خواهد آمد. اوید به زیبایی حورها روایت از طبرانی آمده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: اگر یکی از زنان اهل بهشت به زمین نظر میکرد، تمام زمین از بوی مشک پر میشد و نور از آفتاب و ماه روشن‌تر میشد. اکنون اگر هر زن بداند که هر بار شوهرش را میرنجاند، پشت سرش حوری می ایستد و میگوید: کاش که زودتر شوهرت نزد ما آید، شاید او چند بار اندیشه کند و بعد با شوهرش نرمتر و بهتر رفتار کند. اما برادران گرامی، این لحظه من احساس میکنم که بعضی ها با شنیدن کلمه حورهای بهشتی لبخند میزنند و شروع میکنند به حساب کردن چند تا حور به آنها وابسته میشود. ولی من از شما میپرسم: کی به تو گفت که حتما به بهشت میدروی؟ برادر عزیز، آیا به تو وحی شده است که با ایمان میمیری؟ ثواب. آیا ابوبکر و عمر و علی الله از آنها راضی باشند حوریه ها را میشماریدند؟ این حدیث برای ترسانیدن ما آمده است تا که ما خود را اصلاح کنیم، نه برای آن که مرد این را همچون سلاح علیه همسرش استفاده برد. در آخر باز حدیث را میارم که نشان میدهد اساس زندگی مسلمان چی باید باشد. از سلمه الله از او راضی باشد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: هر زنی که از دنیا گذرد و شوهرش از او راضی باشد، او به بهشت می درآید. ترمذی. پس عبرت گیریم: زن باید با شوهرش نیک رفتار کند و مرد نیز باید با همسرش بهترین مناسبت داشته باشد. تنها با محبت، صبر و اخلاق نیک خانواده را میتوان آباد کرد. الله تعالی ما را از اهل صبر کنندگان بگرداند و خاندان ما را، اهل بیت ما را مستحکم نگه دارد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.